Рӯзи якшанбе дар шаҳри Мариупол зери садои оҳангҳои низомии ватандӯстона гирдиҳамоии сокинони маҳаллӣ доир шуд. Ҷамъомадагон аз мақомоти Украина талаб карданд, ки ҳузури низомии нерӯҳои ин кишвар дар деҳаи Широкинеро ҳифз намоянд. Феълан Украина ва нерӯҳои ҷудоихоҳӣ рӯ ба Русия таҳти сарпарастии Созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо ташкили ба истилоҳ минтақаи 30 километрии буфериро баҳс доранд, ки дар дохили он нигоҳ доштани аслиҳаи бузургтар аз 100 миллиметр манъ хоҳад буд. Эътирозгарон мегӯянд, агар созиш ҳосил шуда, нерӯҳои украинӣ аз Широкине берун шавад, ҷудоихоҳони рӯ ба Русия метавонанд мисли зимистони гузашта деҳаро дубора ишғол намуда, аз он ҷо Мариуполро мавриди оташ қарор диҳанд. Сатҳи оби дарёи Кобул ҳамоно рӯ ба афзоиш буда, мақомоти вилояти Хайбар Пахтунхвои Покистон 300 оиларо аз минтақаи Ношира ба ҷойҳои амн интиқол доданд. Обхезиҳои ахир дар вилояти Хайбар Пахтунхвои Покистон, ки миёнҳои моҳи июл оғоз ёфтанд, ҳаёти камаш 116 сокини ин устонро аз байн бурданд. Ҳамчунон ҳазорҳо хона тахриб шуда, майдонҳои кишт зери обу лой монданд. Ҳангоми муҳокимаи ҳомиёни ҳуқуқи башари Озарбойҷон Лайло ва Ориф Юнус мошини ёрии таъҷилӣ даъват шуд. Гуфта мешавад, ки Ориф Юнус бемор шудааст. Мақомот муҳокимаро то рӯзи 4 август ба таъхир андохтанд. Ба хабарнигорони зиёде ва аз ҷумла гузоришгарони Радиои Озодӣ иҷозат надоданд, ки ба толори муҳокимавӣ ворид гарданд. Лайло ва Ориф Юнус бо фасод ва як идда ҷиноятҳои иқтисодӣ муттаҳам мешаванд, вале бисёриҳо бар ин назаранд, ки ин муҳокима ҳадафҳои сиёсӣ дорад.